дар Русия рейдҳои зидди мигрантӣ ки бо бераҳмии махсус аз тарафи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва намояндагони созмонҳои миллатгаро ҳамроҳ мешаванд идома доранд. Номуайян аст ки дар асоси кадом ҳуқуқ намояндагони ин созмонҳо дар ин чорабиниҳо иштирок мекунанд. Расонаҳо аз ду чунин рейд дар чанд рӯзи охир хабар медиҳанд. яке аз рейдҳо дар анборҳои Детский мир дар шаҳри Нарофоминский вилояти Москва баргузор шуд. Муҳоҷирони меҳнатӣ хабар доданд, ки дар ин рейд на танҳо кормандони полис ва Росгвардия, балки намояндагони созмони миллатгароии ҷамъияти рус низ иштирок доштанд. дар рафти чорабиниҳо садҳо муҳоҷири меҳнатӣ аз Осиёи марказӣ таҳқир ва таҳдид шуданд. дар дафъи якдигар ҳама документ доранд ва издеваться, мега шинел хезед, авое ки бе документ буданд, ваё дар автобусанд, ваёро гирифта бурданд, гуфт мусоҳиби лоиҳаи Мигрант Медиа. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва созмонҳои миллатгаро дар он вақт бар рейд оғоз карданд, ки ба гуфтаи мусоҳиби мо ҳама дар кор буданд. гуфтанд, ки ин тафтиш аст. ҳамаи моро маҷбур карданд ҷойи кори худро тарк кунем ва дар як макон ҷамъ шавем. барои онҳо фарқе надошт, ки рус аст ё муҳоҷир. ҳуҷҷатҳои ҳамаро тафтиш мекарданд. агар шахс сокини маҳаллӣ бошад, озод мекарданд, вале ҳамаи муҳоҷиронро дар як гӯша ҷамъ мекарданд. онҷо намояндагони ВКД, Росгвардия, ОМОН ва ҷамъияти рус тақрибан аз ҳамаи ниҳодҳои ҳукуматӣ иштирок доштанд. тахминан соати 10 пагоҳӣ омада то соати 16 мардумро дар кӯча нигоҳ доштанд. касоне ки ҳуҷҷат надоштанд ба мақомот бурданд, боқимондагонро таҳқир намуданд, мегӯянд шоҳидон. Они создают объекты своей культуры, молильные дома. То есть они уже физически захватывают нашу территорию не только идеологией, но и конкретными объектами. ҷолиби диққат аст, ки бузургтарин созмони миллатгаро дар Русия ҷамъияти рус дар ҳоли касби нуфузи бештар аст ва ошкоро аз тарафи давлат дастгирӣ меёбад. мушоҳидон ин созмонро ба олигархи православии Константин Малофеев рабт медиҳанд, ки ДНР ва ЛНР ва гурӯҳҳои ультрамиллӣ, ки дар амалиётҳои мусаллаҳона дар ҳудуди Украина иштирок доштанд, маблағгузорӣ мекард. Только представьте себе, что бы произошло, если бы, к примеру, татары, чеченцы или черкесы вышли на улицы, перекрывая дороги и скандируя, что Бог только с ними, или Кавказ для кавказцев и тому подобные лозунги. Для неонацистов такие марши проходят совершенно безнаказанно, с молчаливого одобрения властей. ёдовар мешавем, ки чанд рӯз қабл мусулмони рус ва блогери маъруф Мансур Гнеев бо иттиҳоми барангехтани адовати қавмӣ дастгир шуд. ӯ бо роҳбари ҷамъияти рус Андрей Ткачук, ки мусулмононро наҷосат номида буд, дар баҳси оммавӣ ворид шуда буд. Это настоящий русский марш патриотов страны. Кто с Богом в сердце и любовью к своей державе вышли помолиться о победе нашего воинства в спецоперации и защите страны от басурманской нечисти. изҳор дошта буд миллатгаро дар моҳи сентябр. бо дар назардошти он, ки блогери мусалмон пушти панҷара қарор гирифт, равшан шуд, ки ҳукумати Русия дар охир дар кадом ҷониби ин ихтилоф истодааст. воқеан мавқеи ҳукумати Русия барои касе ногаҳонӣ набуд, зеро қабл аз он изҳороти шабеҳро аъзои шӯрои ҳуқуқи инсонӣ назди президенти Федератсияи Русия Кирилл Кабанов низ изҳор дошта буд. майдон баста шуд. маълум шуд, ки маҳз кӯчиши миллионҳо мусалмонон ва радикализатсияи як қисмати ҷомеаи мо бо афзоиши ҳалолкунонӣ дар иқтисод оварда расонид, гуфт ӯ. Мигранты в том качестве, в котором они сегодня есть, а в том количестве, которое они есть, и в том настроении, которое они есть, они реальная сила для разрушения нашей страны. И хотят, чтобы этой силы было больше. Наши враги. Они навязывают свои правила игры в чужом доме.